сомона. 10 литр шир метад, сеюм бачашай. Бозор 13200 кардан. Говча бача 14000 сомона. Бозор necha qilyapti uni? 12. Bu nechinchi bolasi bu? Ikkinchi. Говча бача. 8 litr. Ertalab 4 litr, kechqurun 4 litr. 10 litr. Говча бача 15000 сомона. Bozor necha qilyapti uni? 13. 18000 so'mga istab bozor. Говча бача 15000 сомона. Bozor necha qilyapti uni? 12300 ga istab bozor. Чанд литр шир метавад? 8 литр. 8 литр шир метавад. Говча бача 9000 сомона. Бозор necha qilyapti uni? Bozor 8 taka esa. Necha litr sut beradi? Qancha sut beradi? 5 6 litr. 4 litr, 5 litr shir beradi. Говча бача 10000 сомона. Бозор 8 така иста. Говча бача 8500 сомона. Бозор чанд аст ака? Бозор 800. 800. Ҷои пулгирим 8.5. Ҷои пулгирӣ 8.5. Чанд литр шир метавад ака? 2 литр метавад, 2 литр саҳар, 2 литр бега. Нигаҳ кунед, Аллоҳ. YouTube'ga qo'yasizmi? Говча бача 16000 сомона. Bozor necha qilyapti aka buni? Bozor 13.5. Bozor 13.5 ka esa. Dashtda yurgan mol. Qancha aka bu? Aka? Na go'y to'pagi. Na go'y to'pagi 8500 so'mona. Bozor necha qilyapti aka? 73. 73. Bunisi-chi? Buni olindi. Olindi. 5 oylik bo'z. Olindi. Qanchaga olindi aka? 61,5 ga. 61,5 ga. 5 oydan bor. Bu 8 oydan o'tgan bo'z. 8 oydan o'tgan ha? Ha. Şurada, yukarıda. 47. O kafası sonuna. Buça. Goy, buça da hazır sonuna. Necha sut beradi aka bu? Necha sut beradi? 10 litr shir beradi. Ina go'cha bacha. Ina hazır sonuna. Bozor chand kesta aka? Bozor 8500. 8500. 8500, 880 Afrika. Go'cha bacha 8000 so'mini. Bozor necha chiqadi aka buni? 73. Bozor 7300 kaysi. Yakın bacha. Yakın bacha shu. Go'cha bacha. 9000 so'mini. 9000 so'mini. Bozor ne? Bozor necha chiqadi aka? Bozor 8 million. Bozor 8000 kesti. Ina go'cha bacha 12000 so'mini. Bozor necha chiqyapti buni? Bozor nechta kesti? Necha litr sut beradi bu? 6 litr shir beradi. Bozor necha chiqyapti buni? 8,5. Bozor 8,5 kesti. 4 litr sutiga garantiya aka bir kunda. 4 litr ha? Quruq o't bilan somon jemaydi. 4 litr. Yediyu somon endi bizda somon tugagan, quruq o't bilan 4 litr beradi. 4 litr shir beradi. Birinchi bolasi. Yakın başlasın. 4 oylik bo'ldi bolasi. Baba. 4 oylik bo'ldi. Go'cha bacha. 7000 so'mini. Bozor 6-7 kesti. Чанд литр шир медиҳад? Чанд литр шир медиҳад? 8,5 боло да мети? 8,5 боло. Yaxshi ama 8,5 xizmat da. Yo'q, pul 8000. Yakın gusala. 700. На, на так теста. Bu qacha yo'q endi jina? Хнаҷи, хнаҷи. Ду чабача 10,000 сомона. Бозор 8.5 кайстан. O'zini 11.80 ga to'xtatib turibdi. Mayda. Ha, o'tirdi. 75 dan pastini olsa Hocam. Чанд мети ҳоҷам? Ҳоли барм банда.